вазири саноат ва технологияҳои навини тоҷикистон вазъияти муфлисшавии корхонаи дузандагии дунёи нав ки ҳамагӣ 3 сол пеш бо ширкати раисҷумҳур ифтитоҳ шуда буд тавзеҳ дод. тавре нашрияи ҷумҳурият менависад заробиддин файзуллозода далели муфлис шудани корхонаи дузандагии дунёи навро ба фурӯш нарафтани маҳсулот унвон кардааст. ин корхона соли 2016 бо ҳузури эмомалӣ раҳмон раисҷумҳур ва муҳаммад саид убайдуллоев раиси маҷлиси миллии тоҷикистон ифтитоҳ шуда буд. он замон эълон карда буданд ин корхона 500 нафарро бо кор таъмин кардааст. корхонаи дузандагии дунёи нав бо сармоягузории беш аз 13 миллион сомонӣ аз сӯи Аваз Кабиров мудири бозори Султони Кабир сохта шуда ба истифода дода шудааст. тибқи маълумоти заробиддин файзуллозода ироа карда, ҳоло дар ин корхона ҳамагӣ камтар аз 50 нафар боқӣ мондаанд. ин гуна корхонаҳо дар тоҷикистон бо иштироки раисҷумҳур соли даҳҳо адад ифтитоҳ мешаванд, аммо дур нарафта худро муфлис эълон мекунанд.